Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш президенти UFC Дана Уайт расман муҳорибаҳои асосии турнири UFC 294 ки дар Абу-Даби баргузор мегардад эълон кард ва мо суханҳои Дана Уайтро тарҷума карда ҳозир пешкаши шумо мекунем. Шумо боша моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо бароҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. салом, дар алоқа президенти UFC Дана Уайт, ман дар ин ҷо барои пешкаш кардани анонсҳо карде ки ҳама сахт интизор буд тайёр шуд. Абу-Даби UFC 294 рӯзи шанбе 21 октябр. дар муҳорибаи асосии турнир Ислам Махачев камарбанди вазни сабукро дар реванш зидди Чарлз Оливейра ҳимоя мекунад. Махачев 12 ғалабаи пайдарҳам дорад. аз чемпиони пешина Чарлз Оливейра бошад. аз 13 муҳорибаи охирони худ дар 12 тоаш ғолиб шудааст. ӯ чунин шахсҳоро ба монанди Ҷастин Гейҷи, Дастин Поре, Майкл Чендлерро фавран шикаст додааст ва ягона мағлубияти ӯ дар ин 13 муҳориба зидди Ислам Махачев буд. баъди ин мағлубият ӯ баргашт ва дар якум раунд Бенил Дариушро шикаст дода рекорди худро дар ғалабаҳои фаврӣ 20 кард. ҳамчунин дар ин кард шахсе ки ҳама муҳорибаҳои ӯро интизор аст, Ҳамзат Чимаев бармегардад ва ӯ бо Пауло Коста вомехӯрад. рекорди Чимаев 12-0 аст. 11 ғалабаи худро фавран ба даст овардааст ва ӯ ба ин муҳориба баъди сабмишн дар якум раунд зидди Кевин Холланд мебарояд. Коста боша 86% муҳорибаҳои худро фавран ба даст овардааст ва ана ман чӣ гуфтан мехоҳам. онҳо бо Чимаев якдигарро бад мебинанд ва ин бояд ки муҳорибаи дурахшон шавад. аз аввал Коста бояд ки дар турнири UFC 291 бо Икрам Алискеров вомехӯрд. барои ҳамин мо ба Алискеров низ муҳориба дар турнири UFC 294 ташкил кардем. ӯ бо 12-ум рақами рейтинг Насруддин Имавов вомехӯрад. мо дар Абу-Даби пеш аз турнир ҳар гуна чорабиниҳо мегузаронем. вохӯрӣ бо мухлисон, вохӯрӣ бо ҷанговарон ва ҳамаи ин корҳо пеш аз турнири UFC 294 мешавад. дӯстон, ин буд анонсҳо аз Дана Уайт. акнун шумо метавонед ки фикрҳои худро оиди ин муҳорибаҳо дар комментария нависен. оиди реванши Ислам ва Чарлз, оиди муҳорибаи Коста ва Чимаев ва боз дӯстон, фикр мекунем ки мо шуморо пресс-конференсияи хеле шавқовар интизор аст, махсусан байни Ҳамзат Чимаев ва Пауло Коста. барои ҳамин бесаброна интизор мешавем. дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошен.